ассалому алайкум бародарони азиз, нигоҳ кунед. Дар деҳаи Дарх ҳастам. хустам ки дар шумо ҳам нишон диҳам. дар баландии қариби 6-7 метр на криша зардолу чиндестамай дарахт гарени ба маззаи хоҳиш дошта бошем биёем бихӯрем. бародарои азиз, ина бибинед неъматҳои худованд ман дар пешам зардолу бибинед чанд қадар зиёда. ягон вақт ҳамеша ба ман кӯдакитона ёд карда тортори дарахт гаштагӣ ҳасте. ина нигоҳ кунед. ё бисмиллаҳи дар тори дарахтам лекин зардолуҷонҳоро бинед. зардолуҷонҳо ба дараҷаи пухтагие ки ё бисмиллаҳи ба дараҷаи пухтагие ки ягон вақт ай худи ҳамин дарахт канда хӯрдагӣ ошим шавад. ина ошим шавад. ошим шавад.